сурати пасту нархи гарони интернет солҳост Тоҷикистонро дар раддабандиҳо дар зинаҳои поин қарор медиҳад. Танҳо дар ҳамин сол Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, 3 маротиба барои хуб шудани вазъ ба масъулон супориш додааст. Ин мавзӯъ аз баҳсҳои асосӣ дар нишасти матбуотии хадамоти алоқаи Тоҷикистон буд. Масалан, ман шахсан сартумона интернет истифода мекунам ҳар моҳ, лекин ду дастхона дар ҳангомҳои масалан пахши мустақим ё дигар намуди истифода аз шабакаи иҷтимоӣ мечаспад хоҳ нохоҳ. масъулони хадамоти алоқа ҳарчанд мегӯянд нархи интернет 15% арзон шудааст, вале иқрор мекунанд ки сифати интернет ҳанӯз паст аст. дар ҷое ки изгоҳи базавӣ бояд барои 200 нафар ё 200 муштарӣ бояд фаъолият кунад, агар 300 муштарӣ шавад, яъне ки зарфият нагрузка барои ми баъзан мечаспад. ин ҳолати техникӣ вуҷуд дорад ва баҳри таъмин намудани беҳтар намудани сатҳу сифат мо фаъолият дорем. хеле ки гуфтам, мо зиёда аз 443 изгоҳи базавӣ нав часпондан, ина аз хориҷи кишвар овардан, яъне ки барои чи аксарияташ моҳи май омад, як қисми дигараш ина моҳи аввалои август бояд ворид шавад ва то охири сола ма боварӣ дорам ки сатҳу сифат хубтар мешавад. дар ҳоле аз сифати пасти интернет шикоятҳо зиёданд, масъулони хадамоти алоқа мегӯянд бо насби абзорҳои муосир гузариш ба алоқаи насли панҷумро таҷриба доранд. бар пояи пурсишҳои сари роҳии Радиои Озодӣ, сурати интернет дар Тоҷикистон ҳамчунон нигаронкунанда аст ва нархи он ҳам барои қишрҳои фақири ҷомеа дастрас нест. من میکروفون استفاده میبرم مثلا تعریفی نداره اون چیز تغییر نمیفته من 50 تومان با 10 گیگابایت میخرم همون چیزی که 50 تومان 10 گیگابایت 50 تومان 10 گیگابایت خانه با 300 تومان با بیز لیمیت میدارم همون 300 تومان با بیز لیمیت ایستاده است سگان خیلی مثلا تیز و سوس نشده است. коршиносон мегӯянд тағйир ёфтани нарху сифати интернет нишондиҳандаи обрӯи кишвар буда ба поину боло шудани мавқеи Тоҷикистон дар раддабандиҳои ҷаҳонӣ мусоидат мекунад. аммо то иҷро шудани супоришҳои президент дар бораи вазъи интернет ба назар мерасад ки шикояти корбарон ҳам аз сифати пасти он идома мекунад.